дар маҳаллаи 32-юми шаҳри Хуҷанд қаҳвахонаи Мевлана мавриди истифода қарор гирифт. дар маросими ифтитоҳи он муовини раиси шаҳри Хуҷанд Бахтиёр Боқизода ва фаъолони шаҳр иштирок карданд. пас аз расман ба истифода додан меҳмонон аз фаъолият ва тарҳу бунёди замонавии қаҳвахона ошно гардиданд. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва меҳмонон аз сатҳу сифати хизматрасонӣ, шароити тарабхона ва хӯроку хӯришҳо изҳори қаноатмандӣ намуданд. пеш аз ҳама фарқияти қаҳвахонаи мо аз дигар қаҳвахонаҳо ошхонаҳо дар он аст ки дар ин ҷо таомҳои миллии туркӣ омода карда мешаванд. худи пазандаҳо яъне поварҳо аз ҷумҳурии Туркия ҷалб карда шуданд, ба кор ҷалб карда шуданд ва мо кӯшиш менамоем ки барои халқи худ, барои ватан содиқона хизмат кунем. имрӯз мо бевосита дида истодаем ки тоҷикистони мо бо роҳбарияти ҳукумати мамлакат, бо роҳбарияти худи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бениҳоят пешрафт истодааст. аз ин лиҳоз мо соҳибкорон низ кӯшиш менамоем ки дар самти пешравии ҷомеаи худ саҳми кӯчаки худро гузошта бошем. иттилоъ дода шуд ки дар қаҳвахонаи мазкур зиёда аз 30 намуди хӯроку хӯришҳо пешкашӣ мизоҷон карда мешавад. аксар таомҳое ки аз ин ҷо омада мегиранд туркӣ буда ба гуфти масъулин нархаш дастрас мебошад. аз кишвари Туркия 2 нафар ошпазҳо ба кор даъват шуданд ки онҳо мутахассиси соҳа мебошад. ошпазҳои моҳир ба мизоҷон хӯроку хӯришҳои маъруфи туркӣ пешниҳод менамоянд. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Antalya'da yaşıyorum. Antalya'dan Kırgızistan'a geldim. ман аз шаҳри Анталияи Туркия омадам. дар қаҳвахонаи мо таомҳои хушлаззати туркӣ омода шуда ба мизоҷон пешкаш мегардад. метавонед ҳамарӯза аз ин гуна таомҳо истеъмол намуда бошед. Olduğumuz yemeklerde de ayva tatlısı, sütlaçlarımız, revanelerimiz, kabak tatlısı ve salat çeşitlerimiz. қаҳвахонаи мазкур бо маблағгузорӣ яке аз соҳибкори ватанӣ бунёд шуда бо баробари ба истифода додани он 15 нафар сокинон бо ҷойи корӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. мизоҷоне ки барои истироҳат ва хӯрдани таом бо кӯдаконашон ташриф меоранд шароити хубро муҳайё карданд, зеро дар як гӯшаи ин қаҳвахона кунҷе барои бозии кӯдакон мавҷуд аст. барои сокинону меҳмонон ки аввалин мизоҷони қаҳвахонаи мазкур буданд хӯроку хӯришҳо ба таври ройгон пешниҳод гардид. ҳамзамон барои болидарӯҳии ҳозирин аз тарафи овозхонӣ шинохта Ҷамшед Исмоилов сурудҳо сароида шуд то табъи иштирокчиён хуш гардад. зурши Мафнушкор ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии хабар.